салом алейкум бачаҳо. Ин аз замини фурӯшӣ дар Можайский. Ай сентри Можайский то ҳамин замини фурӯшира 10-15 минутара ҳай пешком. Обши 5 сотиқ замин ай бачаҳо. Ина айнаму заборо сар мешава, инам хел омадагӣ то нами дарахти калони дигарира. Замин 5 сотиқ замин ай. Ина то канечкаш то инамҷарай. Ина то анами дарахта. У далшиш ай дига касай мисол. Мегардем дрони ҳавлӣ медроем. И территорияму замини фурӯшӣ. Ай ҳам Можайский мегум ку то ҳами замина пешком 10-15 минутара ҳай. Садик дар пешай. Мактаб наздикай. Ҳамин 10-15 минутара ҳай пешком. Ина замин ай ҳами забор омадагӣ то инаи забори дигарира. Мисол ҳамиқай паҳмиш ҳамин 10 метра ҳамиқай ба фикрам. Ис рафтагӣ уна хай гуфти ҳамун гапо алаф дравидагӣ нестай. Агар барои корам бугӯ ина ай ҳамсоя мисол ина замино ҳамаш кораман мисол ина ёк замини кораман. Инаи дарахта мисол дар ҳамун замин дохил мешава. Ина хай мегӯм ку алаф дравидагӣ нестай. Так замини кораман алафша медравӣ мисол метавонӣ ки стройката сар кунӣ одами замини харбошӣ. номерои телефон овози дар поёни видео мемонем. метавонед занг бизанед. ям дарахтам дар ҳамун замин дохил мешава. у поёнаш ай дига каса мисол замина. навози мегзарем. И раҳ дора мисол. И раҳаш ай ҳамун тараф ози калиткае ки ман дуромадам ай ҳамун калитка ҳуяй раҳ мисол ай ҳамун тараф мешава. навози медирем инҷа бо ду комнатаи дига ҳаста ки комната мисол вайрона манам мегӯм ак обода меё метавонӣ ки ремонтш кунӣ мисол зиндагӣ кунӣ. ин ҳамин сараям мисол ин ҳаминҷаам дар ҳамун замин дохил мешава. ина ҳозир медроем друн ду комнатае гуфтем дора ку замин. ин ҳамин боли мени ремонт мекунӣ мисол метавонӣ ки зиндагӣ кунӣ. ин яҷа мешава калидор мисол. ин чизе ҳаст дар ҳамун суми мегуфтаги худаш дохил мешава. мисол тахтапахта мисол ина як комната мешава мисол. газ омадагия мисол то ҳамиҷара метавонӣ подключат кунӣ. инаи дуюм комнаташ мешава мисол ина. трубои отоплениям омадагия ина отоплениёи союз метавонӣ навш кунӣ мисол. ина иҷа в общем 5 сотиқ замин инами заминае. баъд инаи отдельно мисол чӣ мешава дар ҳамун замин дохил мешава. замин отдельное инаи ду комнатае ки нишон додам қади калидораш иам дар ҳамун мисол дар ҳамун замин дохил намешава. заминаш отдельное. вале бо як бор дига замина хушрӯ видео мекунем метавонем ки тамошо кунем. инаиҷа мисол се оила зиндагӣ мекунад дар ҳамин доме ки нишон додам дуруни ду комната. ина якташ ина ятаи дигаш. инаам замини мисол фурӯшӣ. айнаву забори чиз сар мешава то дарахти кална гуфтам ку. ина ай замин ина замина бинехтон. канализатсияам дора. ина территорияи ҳамун замин.
اینایی راهش مکتب قریبای صدیق قریبای اینا بوزه ای بولو را بور ویدیو میکنه میتونی که بینی اینا همیجا سر میشه و گفتم که تو هم درختی کالنا